салом дӯстон, имрӯз мехоҳам дар бораи яке аз бемориҳои занона, яъне эрозия ё захми гарданаки бачадон ба шумо маълумот диҳам. Наворо то охир тамошо карда, фикру ақидаҳои худро дар комментарияҳо баён созед. Эрозия ин худаш захм мебошад. Эрозияи гарданаки бачадон ё эрозияи ҳақиқии гарданаки бачадон ин вайрон шудан ё тағйир ёфтани сохтори ҳуҷайраҳои гарданаки бачадон мебошад. дар байни ташхисҳои нодурусте, ки дар вақтҳои охир духтури занона мегузорад, эрозияи гарданаки бачадон ҷойи аввалро ишғол мекунад. Чунки духтурони озиразамон чӣ гуна сурхие, ки ҳангоми муоина мебинанд, бе ягон ташхиси иловагӣ аллакай диагноз эрозияи гарданаки бачадонро мегузоранд. Эрозияро инчунин псевдоэрозия ва эктопия низ меноманд. бо забони оддӣ карда агар гӯем, ин ҳолатест, ки ҳамон ҳуҷайраҳое, ки аз тарафи даруни гардани бачадон ҳаст, ба берун мебароянд. эрозияи ҳақиқӣ хело кам дида мешавад ва он аз сабаби сирояти вирусӣ, бактериявӣ ва аз ҳисоби ягон захм пайдо мешавад. диагнози эрозияро бисёртар дар давлатҳои Осиёи Миёна ва дар Федератсияи Россия мегузоранд. дар Европа бошад чунин диагноз вуҷуд надорад ва ба занҳо чунин диагнозро намегузоранд. чунки эрозияи ҳақиқӣ хело кам дида мешавад, қариб дар 5% занҳо дида мешавад ва барои аниқ кардани он, ки эрозия ҳақиқӣ ҳаст ё не, аз бисёр муоинаҳо гузаштан лозим. аломатҳои эрозияи гарданаки бачадон, яъне истинная эрозия, кадомҳо буда метавонанд? эрозия метавонад бе ягон аломат дар инсон гузарад ва метавонад, ки чунин шикоятҳоро дар бар гирад. якум, дардҳои кунд дар поёни шикам. дардҳо бо вақти ҳайзбинӣ алоқаманд нестанд. онҳо метавонанд дар ҳама ҳолатҳо бошанд. дуюм, ихроҷи хунолуд ё қаваранг. бо забони дигар агар гӯем, коричневое выделение, ки ин низ ба давраи ҳайзбинӣ алоқаманд нест. яъне новобаста аз ҳайзбинӣ, аз давраи ҳайзбинӣ, ихроҷи хунолуд метавонад омадан гирад. сеюм, ин дард ҳангоми алоқаи ҷинсӣ. чӣ сабаб мешавад, ки дар занҳо эрозия пайдо мешавад? якум, ин бемориҳои венерикӣ. ба онҳо чиҳо дохил мешавад? гонорея, сифилис, вируси норасоии масунияти одам, яъне ВИЧ-СПИД, илтиҳоб, яъне воспаление органов малого таза, қин таваллуд кардан, яъне тяжёлые роды, исқоти ҳамл, выкидыши, аборты, дисбактериоз влагалища. ҳамаи ин ҳолатҳо метавонанд ба эрозия оварда расонанд. эрозияи ҳақиқӣ хеле ки дар боло гуфтам, хело кам дида мешавад. он ҳолатҳое, ки як сурхиро мебинанду ба шумо диагноз эрозия мемонанд, ин эрозия нест. мумкин, ки ин камтар илтиҳоб бошаду он худаш ба худаш метавонад сиҳат шавад. агар шумо ба духтур муроҷиат кардину бо як дидан бе ягон ташхиси зиёдӣ ба шумо диагноз эрозия гузоштанд, илтимос аз духтуратон хоҳиш намоед, ки дигар ташхисҳоро низ ба шумо тавсия диҳанд. ба ин ташхисҳо чиҳо дохил мешаванд? якум, ин ПАП тест. ин як намуди ташхис аст, ки сохтори ҳуҷайраҳои гарданаки бачадонро мебинанд. агар ҳақиқатан эрозия бошад, албатта сохтори ҳуҷайраҳо низ дар он ҷо дигар мешавад. дуюм, цитология ё ин ки онкоцитология. онкоцитология ин ягон ташхиси хатарнок нест. ҳама занҳое, ки аз 30 сола боло мебошанд, бояд дар як сол чунин ташхисро гузаранд. чунки дар 99%, ки ба занҳо эрозия гарданаки бачадон мегузоранд, сабабаш ин вирус папилломаи человека мебошад. бахшиш, ки бо забони тоҷикӣ тарҷума карда натавонистам. а вирус папилломаи человека ин яке аз сабабҳои пайдо шудани саратон ба ҳисоб меравад. чорум, колпоскопия. панҷум, биопсия аз ҷойи захм.
баъди ҳамаи ташхисҳоро гузаштан, духтур ба шумо табобати муайянро таъин мекунад. аз ин рӯ духтури занонаи нағзро ёбед, ки шуморо бо противовирусни доруҳо табобат накунанд. ба ивази нафс ягон кас расиданӣ нестам ва ягон касро пас заданӣ нестам. фақат мехоҳам, ки ба шумо табобати нағзу фоиданок тавсия диҳанд, на ин ки табобати қиммат фақат барои реклама. умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. саломатии худро эҳтиёт кунед.